салом дӯсту бародаро ба шумо ҳастам. Ман Муҳаммад Сидиқ, шомадеб ба шабакаи оламӣ. Дӯстон, дар навори имрӯзаи мо шумо чӣ гуна мошинҳое ки шумо хостем ҳамон мошинҳоро мо пешкаши шумо мекунем ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки дар навор лайк зошта ва наворро то охир тамошо кунӣ. баъди як реклама ки кӯтоҳ наворро давом медиҳем. Рафтем. ҳамватанони азиз, нияти гузаштани сарҳади Қазоқистонро доред? Ба шумо компанияи хуб ва бо таҷриба якай маъруфро тавсия медиҳам, чунки тӯли 10 сол мешавад ки дар хизмати муҳоҷирост. ҳуҷҷатотон ягон нуқсон дошта бошад, ба шумо кӯмак мекунанд. мошинои замонавӣ, комфорт, дорои Wi-Fi шуморо аз ҷои зистон омада мегиранд. агар дар наздикии Москва бошед ва ба ҷои зистон бурда мерасонанд ба хости худо иншааллоҳ. рақамҳо дар рӯи экран ва дар зери видео. шахсоне ки мехоҳанд онлайн чиптаҳои ҳавопайморо дастрас намоянд ва запреташонро тафтиш кунанд, ба ин авиакасае ки ман ним сол шудааст ба шумо тавсия медиҳам, занг занед ва аз номи канали оламӣ салом расонед. ҳатман инак тамошогорони азиз, лайки бо видеоро фаромӯш намекунем. Opel Hatchback дар шаҳри Қурғантепа қарор дорад. рангаш сабз, приводаш пеш. кузаш Hatchback, коробкаш автомат, нави сӯзишвориш танҳо бензин, соли барӯши мошини 1997. ҳуҷҷат дорад. 10 моҳи дигар нархш боша 38 000 сомонӣ, бо курси ҳозира 68 000 рубл мешавад. савдо ҳам мешавад. як даста гаштагиаи мошин. телефон барои тамос дар рӯи экрани шумо 988 707 043. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Chevrolet Lacetti дар шаҳри Пулоб қарор дорад. рангаш сафед мебошад. кузаш седан, объеми мотораш 1.6, нави сӯзишвориш газ ва бензин. сол барӯши мошин 2006. ҳуҷҷат дорад. нархш боша 35 000 сомонӣ, бо русӣ 248 000 рубл мешавад. савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос, телефонҳои Россия ва Тоҷикистон. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ВАЗ-2106 дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. рангаш кабути осмонӣ, приводаш қафо, кузаш седан, коробкаш механик, объеми мотораш номаълум, нави сӯзишвориш газ ва бензин, соли барӯши мошини 1986. ҳуҷҷат танҳо техпаспорт дорад. рангашай хидшай тамоман алиш кардагӣ нестак. нархш боша 9000 сомонӣ, бо русӣ 60 000 мешавад. савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. бародаро дар таги видео ссилка мешавад, метавонед дароед ва дар ин ссилка пул монед ва пул бибаред. газели боркаш дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кабинаш сабз, кузаш металлик, приводаш қафо, коробка передачаш механик, нави сӯзишвориш газ ва бензин, соли барӯши мошин номаълумай, ҳуҷҷат надорад. фурӯхта мешавад фавран. нархаш боша 17 000 сомонӣ, бо русия 120 600 рубл мешавад. савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Mercedes C Classic дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рангаш сафед, приводаш қафо, кузаш седан мебошад, коробкаш автомат.
объеми мотораш ДВД, нави сӯзишвориш, газ ва бензин. сол барои мошини 1994, нархш боша 30,000 сомонӣ. бо русӣ 213,000 мешавад. савдо ва алиш мешавад. алиш мешавад бо ягон мошини қиматтар аз ин мерседесҳои хубтар боша. телефон барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mercedes S Classic мебошад. сечка дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рангаш сурх, приводаш қафо, кузаш седан, коробкаш механик. объеми мотораш 1.8 нави сӯзишвориш, газ ва бензин. сол барои мошини 1993, 2 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. нархаш боша 25,000 сомонӣ. бо русӣ 213,000 мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. бародарони азиз, боз ба хоҳиши шумо як Mercedes S Classic сечка дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рангаш серебрист, приводаш қафо, кузаш седан, коробкаш механик. объеми мотораш д, нави сӯзишвориш, газ евро 4. соли барои мошин 2001 дар ҳолати хубай, ҳамаш 100% кор мекунад. нархаш боша 38,000 сомонӣ. бо русӣ 268,000 рубл мешавад. савдо ва алиш мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Opel Caravan дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рангаш сафед, приводаш пеш, кузаш универсал, коробкаш механик. объеми мотораш 1.6 нави сӯзишвориш, газ ва бензин. сол барои мошини 1993, ҳуҷҷат тамом шудагӣ, задагӣ пусидагӣ надорад. нархаш боша 11500 сомонӣ. бо русия 81800 рубл мешавад. савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи боарзиш дошта бошанд, бо ин рақамҳои мо танҳо бо тариқи Viber равон кунед. рақамҳои мо 977 897 37 61. инак тамошогарони азиз, Opel Astra G дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рангаш сафед, приводаш пеш, кузаш хэтчбек, коробкаш механик. объеми мотораш 1.6 нави сӯзишвориш, газ ва бензин. соли барои мошини 1996. задагӣ пусидагӣ надорад. нархаш боша 27000 сомонӣ. бо русия 192000 мешавад. савдо ва алиш мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. шахсоне ки мехоҳанд аз хона нобаромада пул кор кунанд, ба ссилкае ки дар таги видео мешавад дароед пул монед ва 5000 бонус метавонед. нави сӯзишвориш, танҳо бензин. сол барои мошини 1985. задагӣ пусидагӣ надорад. дар ҳолати хубай, ҳамаш 100%, танҳо ҳуҷҷат надорад. нархш боша 12000 сомонӣ. бо русия 85500 рубл мешавад. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.
инак тамошогарони азиз, навори мо у шумо ба охир мерасад. ҳатман дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед ки то аз видеороликҳои мо бехабар намонед. шахсоне ки мошин ё хона ё ягон техникаи боарзиш дошта бошанд, бо ин рақамҳои мо танҳо бо тариқи Viber равон мекунед ва дар комментария нависед бародаро ки чӣ гуна мошинро бештар пешкаши мо гардонем. мо ҳатман комментариҳои шуморо мехонем. кадом мошине ки бештар навишта шавад, ҳамон мошинро пешкаши шумо мекунем. хай ҳаматонда дар амони Аллоҳ бошед.